паҳлавонон. Радабанди ҷаҳон Эрлан Шеров нисбат ба Ҷаҳонгир бештар месад, аммо партофтои Ҷаҳонгир Мачидов ҳамаи пон аст. Лобомир Пётр Австралия сари танзим фуруд меорад ва набардҳоро ҳакамӣ мекунад. Аввалин набард шурӯъ хоҳад шуд. Ҷаҳонгир Мачидов, Аббос Ато Аббос дар паҳлӯи Ҷаҳонгир Мачидов ва Эрлан бошад дар паҳлӯи мураббии худ ба татами наздик мешаванд. ин ду паҳлавоне ки мубориза мебаранд барои ба даст овардани нишони аввали биринҷӣ. ҳоло мебинем ин набардро чӣ гуна аст ва чӣ гуна ҷараён хоҳад гирифт. Ҷаҳонгир Мачидов яктаг сафед ба бар кардааст. Эрлан Шеров бошад бо яктаги кабуд гӯштон мегирад. Паҳлавони қирғиз Эрлан чанд лаҳза пеш аз дасти Комроншоҳи Устопирён шикаст хӯрд. Мачидов ҳоло ҳарду паҳлавон дасту гиребон ба ҳам дарафтоданд ва набард шурӯъ шуд. 4 дақиқаи асосиин вақтест ки барои паҳлавонон аз рӯи тартиботи Федератсияи ҷаҳонӣ гӯштани ҷудо пешниҳод шудааст. ҳоло фаъоли Ҷаҳонгир рақибро каме ба қафо мебарад. зону нишонондани Ҷаҳонгир Шеровро Мачидов Ҷаҳонгир остини рости Эрланро дошт. қафо рафтан ё умуман даст кашидан. то ҷои ман ба баъзан ҳолат ба боди доварон розӣ намешавам, ба хотире ки дар инҷо Ҷаҳонгир пешсаф буд, аз рӯи ҳаракатҳо ҳуҷумҳои дар пай доштад ва ҳам дорад. хуб акнун дубора ин ҳолатро мебинем. Ҷаҳонгир Мачидов оҳо Эрлан ҳам сари китф ҳамон партофте ки ё шевае ки дар инҷо доимо ро дар мусобиқаҳои қаблӣ, дар дидорҳои қаблӣ пешсаф кардааст. Мачидов аллакай дар кардааст ин паҳлавони қирғизро. барои Ҷаҳонгир шидои дуюмро нишон доданд. ба ҳар ҳол дигар бояд Ҷаҳонгир наистад дариқи гиребон буғӣ кардан. бубинед дар як ҳолати бисёр ҳам хатарнок. барои чист раҳо кард Ҷаҳонгир. камфаъолӣ паҳлавони қирғиз ҳам ба чашм мерасад. пайваста ҳаракат кунад бояд Ҷаҳонгир. бинед ин ҳуҷумҳои бардуруғ аз ҷониби Шеров аст. фалшатака мегӯянд. дубора паҳлавонон бо ҳам дарафтоданд. Ҷаҳонгир ҳоло Эрлан гиребони рости Ҷаҳонгирро доштааст ва Ҷаҳонгир дасту чанг пушти пой монеа гузоштанд. каме хатар буд барои Эрлан. боз Ҷаҳонгир пеш мегзарад. хуб гӯштин мегирад. бовар кунед нобастан шидо ки барои муддо нишон додан. бояд инҷо довар ҳам ҳайати доваронро бояд боло назорат баранд. бубинад ки Ҷаҳонгир гӯштин хуб дорад. Эрлан Шеров бар дуруғ ҳаракат ҳуҷум дорад. хастагиу вайдо шудааст. аммо бояд ҳаракатҳо бошад. Шеров Ҷаҳонгир Мачидов ҳам ба пеш мегузарад. каме қуввабасандагӣ накард, чун Ҷаҳонгир Мачидов мехост ки аз ҳамин самт дошта ба тарафи чап ҳаво диҳад.
ато Аббос аз самти чапи экран маслиҳат медиҳад барои Ҷаҳонгир. Оҳо, мегрезад. Бибинед, Шеров доимо дар горез аст ин паҳлавони қирғиз. Ҷаҳонгир офарин аст, ҳаракат мекунад, вале барои чӣ шидои навбатиро барои Эрлан нишон намедиҳанд доварон, ман ҳайрат ҳастам. фақат Ҷаҳонгир хуб доштааст. Ҷаҳонгир хуб доштааст. Дидед? Эрлан Шеров дуруған гӯё ҳаракат мекунад, аммо асли корро бибинем. Ана акнун инро бояд довар барвақт медод. Хуб, баробар аст акнун. Кор ба голдускам аз эҳтимол дур нест расиданаш. Боз ҳамон шеваи бардоруғро Эрлани қирғиз истифода мебарад. Акнун вақти асосӣ 4 дақиқа анҷом ёфт. Ҳоло дар вақти иловагӣ голден скор мегӯянд. Рост хуб доштааст Ҷаҳонгир. Шеров худро дур мебарад. Дидед, хеле оли аст. Бояд ҳамин чангол раҳо накунад Ҷаҳонгир. Бояд барои чӣ дасти ростро раҳо мекунад? Бояд раҳо намекард Ҷаҳонгир. хуб, дубора афтидани Эрлан Шеров. аҷме уҳу мегрезад Эрлан. Эрлан мате аст. Оҳо, баъд аз мате намешуд, инҷо партофти олӣ буд. Хуб, камфоли Эрлан Шеров қадам ба қадам, нафас ба нафас эҳсос карда мешавад. каста шудааст. Аммо оҳо, муборак шавад. Муборак шавад Ҷаҳонгир. ҷаҳони гӯштини ҷудои вазни то 90 килоро бо нишони биринҷӣ ҷамъбаст кард. Офарин. Аллакай боз ҳам ҳамон мақоли пештар аст ки мегӯянд ҳар сол аз баҳораш маълум аст. Ана ин баҳори гӯштингирони тоҷик дар ин шум аллакай рангин шудааст. муборак шавад. Ҷаҳонгир Мачидов фаъол буд. Ин паҳлавони кишвари мо ва нишони биринҷии паҳлавони 21 сола. Ман боварӣ дорам ки Ҷаҳонгир боло ҳам қайд кардам ки дар ин роҳ бояд акнун дучанд варзиш кунад, машқ кунад. Табассум ато Аббос ва Ҷаҳонгир Маҷидов оғӯш мегиранд якдигарро. мухлисон шуморо нигоҳ доранд. миллионҳо нафар тоҷик дар ин шоми дилрабои биринҷӣ барои Ҷаҳонгир Маҷидов. бубинед чун хеле қавӣ меояд. Шеров насаб Шеров аст, аммо мо ҳаракатҳои шериро дар Ҷаҳонгир дидем. анамин ҷо ҳатто метавонист ки Ҷаҳонгир Маҷидов рақибро беҳуш кунад. хуб, акнун нафасе сабук баровардем. дӯстони азиз, нишони биринҷӣ дар лаҳзаҳои аввали рӯзи сеюм ин шом ба хазинаи варзишии тоҷик аз гӯштини ҷудо шомил гардид. мунтазири интизориҳои дурудароз. ҳатто мо баъзан суҳбат доштем ки барои чӣ вақтҳои охир медал намешавад. дидед, хуб аст агар мо чеҳраҳои асилро тарбия кунем мешавад. инҷо ҷуфти дигар давлат бобонов довталабе ки баҳри нишони тилло қадам мегузарад.